Дорад аиҷа? Хола, чӣ дорен дар иҷа? Чи, чанд пул боша ё? Эҳе, яма мағз, мағзи чаз Тоҷикистон оварда, хола. Если вы впервые на нашем канале, обязательно подписывайтесь. На бозорчиро тамошо кардем. Инҷа тоҷикон ҳама ҳастан, ҷа кор мекунанд. Дорад аиҷа? Хола, чӣ дорен дар иҷа? Чи, чанд пул боша ё? Эҳе, яма мағз, мағзи чаз Тоҷикистон оварда, хола. А? Хола, ғулинга, ғулинг. Ина ғулинга бинем, ина пиставу мағза бинем. Ина холашка ба нархи обтой медода. Ина донаи кадоне ки фоида дора барои шикам. Холаҷон, ҳама борои Тоҷикистон овардаем ку. Ина меган, ай куҷо бигирем? Тамошо кунед, ай куҷо гирифтан дар кора. Тамоми намо то донаи кадора бин, ҳаста. Намехоҳем кия дар эфири мо шиштагӣ ку, бинависа, кто в эфире. Не хотите вот таджикский орех? Эх, холас, и барои компот буда, 120 рубл. Чанд пул шида куқаш? Хола, скидка мон кардӣ ё накардӣ? 450 сум да. Инем қадар анҷир, ин ҳамаш 450 сум, ай хола? Ҳамаш наша чорнаслив. Ина дигар намечашем. Аимҷа Тоҷикистон да чашдем, ака, гадомон бировардем. Дигар намегем, ки хола чеп чашем, бас кардагӣ. Барои ҳамин ина нишон метиҳем, халос, дигар намечашем. Инауҷам ҳастай. Бо чӣ мегирем? Салому алайкум. Мағзу чағзо, ина пистай натуральный, пистои калони, пистои хуб. 1100 сум ай нархшан таго. Ҳамин пистаи Тоҷикистона? Ай куҷош ин қадар калон калон писта дорем? Хун пистаи Конибодом. Ина, бародарони азиз, пистаи Конибодом. Бо чиз аст аз Тоҷикистона? Ина тоза, бодом. Тоҷикистон бодом ва ҳаст. Тоҷикистон. Касе аз Тоҷикистон мехоҳад, марҳамат, мағза чарх дар ихтиёри шумо. Ина бародарам худам Конибодом мешана, Айсфара. Ина бародарам инҷа Айсфара, апашкам, ба фикрам, Айсфара буда. Ай, саломат бошем, бародар, барори кор шумо. Салому алейкум, бародар. Ана оҳо, ҷеда дорам. Салому алейкум. Тоҷик мака? Аз Тоҷикистон чӣ дорӣ? Ҳама чӣ дорам. Чӣ? Ина чӣ дорам? Ин каутук. Бачаако, ина ҳаматон гуфтем, қурут. Дар ҷо ина қурут даем, таға. Кани тағо, қурут, кани қурут. Мана қурут, мана, мана. Ин чанд пул даи қурут? 150 сум. 150 рубл. Ана бозорчаи тоҷико. Ин бозорчаи тоҷико меша, ҳисоб меша. Тоҷико ҳам набоша агар, не, ҳама чизаш тоҷико. Ай худи Исфара овардаги, Тоҷикистони худамон. Мана барои компотам ҳаст. Мевагиҳо ҳам аз Тоҷикистон ме? Саломат бош. Ана, бародарони азиз, меваҳои хушк дар ин бозор. Хоҳишмандо, марҳамат, кӯшиш кунем, биёен, аимҷа гирем. Бародар, ё моҳиёи живой рыба. Салому алейкум. Живой рыба ро нишон тем. О, приправа. Салому алейкум. Салому алейкум. Узбек мисез, тоҷик ака? Тоҷикам, узбекам алдараш. Аё чамплян, аё, аё. Зур. Приправа, а? Ино ҳама дастӣ кардагиан, тоза. Химикат нест, а? Ягонташ химикат нест? Я мумкине попробовать кунем? Не, ҳам хеле санҷидам онам, ки то что химикат нест. Ман ҳамин агар дастат сурх шавад, значит, химикат а. Мумкине? Химикат не, вай хушкадаги. Натуральный, теза чили. Бахшиш мана ҷа ки. Дар ҳақиқат натуральный, бародарони азиз, ин ягон сабус набудаст, натуральный. Ва ҳар хел нарх, ҳазору чанд пул. Мумкин як бор бинам шумо пеш. Ана бародарони азиз, ба шумо нишон диҳам. Ана Самарқанд куҷо меравем, Екатеринбург ба ҳаст, а? Самарқанд мана Бухоро, Хӯқанд. Мана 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 бародарони азиз, ин ҳамаш ба хотири шумо аст. Марҳамат, ба нархи арзон. Кадомиш ки омад ҳами YouTube гуфтан ку, бо як сум арзон када те. Майлаш? Саломат бош бародар. Ин моҳиҳои живой моҳӣ ай шумо ё ки ай дига ка? Аҳа. Мана бародарони азиз, оз мо ба шумо моҳиҳоро нишон медиҳем. Моҳи зинда, моҳи свежий форель. Мана. Ай куҷо мегирем мо? Аз анами анамиҷа. Шумо ҳам метавонед омада гиред. Хел бародарони азиз, боз дар инҷа чанд намуд салатҳо мефурӯшанд. Китайский салат, касе ки хеле хоҳишманд аст, биёя бигира. Тамом салат уже не продается. Let's go домой. Хел бародаро, нем бозорчаи мо майда кам бошад, лекин сухофруктиш дар сатҳи боло боло аст. Дар ин ҷо тамоми намуди меваҳои хушке ки дар Тоҷикистон дар ин ҷо ёфт мешавад. Баъд баъдан ин ҳами тухмо ҳам тухми хонагӣ дорад, ҳам фабричный. Бениҳоят тухмои хуб аст. Мана мурғи тухмкуна диде? Ба нархи арзон аз аз 37 сум 10 донаш сар мешавад то 70 сума дорад. Саломат бошем бародарони азиз. Акнун мерем боз ба боло. Хола фасон кард. Хел бародарони азиз, ин буд бозорчае ки фрукти овощи дар шаҳри Екатеринбург аст, назди Таганский ряд. Аммо дар ин ҷо бисёртар сухофрукти дида мешавад, ки худи мардуми тоҷик дар ин ҷо оварда мефурӯшанд. Чӣ мегӯд ва? Унава. Мегӯд ки анвай ба навор гирифта парто. Ва худаш метарсад, да? Э, бача, куҷо гурехтӣ? Майли. Хонатонда бетон. Нагурехтед. Саломат бошед бародарони азиз. Ин аст мана дар пушти ман бозори бозорчаи фрукти овощи Таган. Додим парк, парк. Бародарам. Хе бародарони азиз, чӣ бугум тон дигар? Шанбе тури Екатеринбург офатҳои табиӣ шуда канал барои эфир шуд. Офатҳои табиӣ, офатҳои ғарбия фақат эфири Шанбе тури Екатеринбург мешавад. Агар харид кунӣ биёед, ҳаминҷа харид кунед. Наем бо ҳаминҷа санг гардем. Салом ба меҳмон. Касе ки ба канали мо дуромад, хуш омадед. Добро пожаловать. Офатҳои табиии канали мо мардуми тоҷик дар шаҳри Екатеринбурге. Инҷа гаштест. Не, Таганский ряда тамошо кунед. Баъд аз кор. Баъд аз кор ина омадем. Саҳар пеш аз кор омадан бо дар эфир мешинем, нишон. Ана бисёр мардум савол ҷавоб мешавад, ки бародар, ҳамаи худ бекори баъди чи не, бекор нестам. Айхона то кора рафтам ба навор мегирем, аз кор ба хона рафтанам ба навор мегирем. Вақти зиёд, он қадар вақт аст, ки аз кор ба хона, аз хона ба кор рафтан мо ба навор мегирем, успеть мекунем. Дар як рӯз се-чор видео зиёдтар метавонем, ки бигирем, барое ки аз худи ҷои кори мо ба хона қариб як остановка. Дар ин дастани як остановка чандин ҷойҳои зебо, ҷойҳои корӣ аст, ки мо ба навор кунем. Таганский ряда ба пурагӣ нишонтон чӣ. Инаи Таганский ряд полностью. Намея Таганский ряд меган. Мардум а Таганский ряд меги ханое уно уҷа меран, уно иҷа диди, ишам Таганский ряд меган. Таганский ряд чӣ меги, боҳо уно ирам Таганский ряд меган. Ино Таганский ряд нестан. Инеш Пекин аст. Вайш Ханояй, ан ҳамин Таганский ряд. Таганский ряд, торговый комплекс. Инеш Пекин. Ана ҳин Пекин 2 нав сохтеста. Нав сохтестан шана. Пекин 2. Ҳайде. Инаи Пекин 1. На инеш Ханой. Инаиш торговый комплекс Таганский ряд. Ман нафароне, ки намедонам, ҳамонро мегӯям. Хай, наи улица Технический. Наи Технический 14. Ира китайский стенашам бигем меша. Ҳама китайса дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд. Не, бозори фрукти овощи ҳоз медроем, тамошо мекунем. Чё там? Фрукты, овощи будут. Деньги есть? Сегодня билет. Чернослива? Слива. Чернослива. А, ну, обычно слива обдай, сушеная. Ана, бародарони азиз, тамошо кунед. Таганский ряд чӣ хел обод шудааст дар Пекин 2. Ҳай, ободӣ ба мардуми мо фоидааш камтарак, вазминтарака чӣ хеле мо мухтаҷ шудагем. Охида контейнерро савдо канда, помещение савдо кардан камтар қина. Хеле зимистону тобистон ба ҳамиё кор мекунам. Ҳамин техника беҳтарин Таганский ряд. Ҳамин дидем, Таганский ряда. Я. Намехел. Не, ака, имрӯз ман дар бораи ҳамтарак кор, ҷои корум, дар бораи худам ба шумо маълумот метиҳам. Бисёртон додувой мекунед, ки бародар, ҳамин ту бекорӣ, фақат видео мекунӣ, бародар, ҳамин ту дигар кор надорӣ, фақат видео мекунӣ. Вақти холигии одам агар фоида биёра ва ба касе залал наёра, кира залал карда? Шахсан вақти холигӣ ман ба ҳамн хона рафтан, ҳар моҳ 200-300 доллар добавка мешавад. Ман чӣ кор мекунам дар ҳамин Ютуб? Ягон гуфти гапо, кори ғайр, ягон каса гунаҳгор намекунем, ягон каса ягон гап намегем, фақат барои худмон мерем, мием, ҳамин видеои худмонро мепартем фақат дар Ютуб. Ба ягон кас кор надорем, ягон залал наовардем ба ягон кас. Ҳамин кори кардагимон 200 доллар ҳар моҳ бигирем, залал офис ба чӣ мерем? Оста оста ҷамъ мешавад, баъд мегирем. Барои бародарони азиз, ҳар кас вақти холӣ дора, ҳар кас шавқ дора, ҳавас дора, бикунад. Мо кор мекунем, бо вақти холигӣ меоем, видео мекунем, тамошо мекунем. Ина иҷа бозорча, бозорча тамошо. У меня же наушник что-то. Инами офиси Май. Офиси Самбои ТВ Екатеринбург. Инаҷа ҷои охирмоина. Кор мекунем. Инаҷа хизома маҳкам мекунем, кор мекунем. Тарафи корем. Отключил, всё. Инаҷа ҷои юрист май. Ҷои юрист кор мекунам. Мегӯянд ки Самбои ТВ Екатеринбург вообще-то чӣ кора? Ина Самбои ТВ Екатеринбург, ина юрист ша. Визиткаи юрист. Ана инаш визиткаи худи Самбои ТВ Екатеринбург. Дар ин ҷо як каси дигар қатимон кор мекунад. Дар ин ҷо бошад ҷои худи ман, мана сурати ман, дидесте? Ҳамон тараф. Ина. Мана мана телефон ма дидем, iPhone. iPhone 40 ма дидем? Алло. Гитлеру можно? И телефони корим. Иҷам як каси дигар кор мекунад. Стол аст, не? Ҷо кор мекунад. Мана Самбои ТВ Екатеринбург влог карда барои шумо аз ҷои кор. Фаҳмидӣ? Бародарон, каналҳои тоҷикоро дастгирӣ кунед. Таҷик всего. Таҷик всего мира 08. Дроем подписаться кунед. Иногда эфир мекунам. Бачак бачаи хубай. Видеои зур дорам. Бидроем кам-кам тамошо кунед. Ай ҳама видеои хубаш ин ҳамин духтарак ба ахлак ай. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба тамоми тамошобинони YouTube. Номи ман Ҷаҳонгир, канали Восточная музыка. Мо худмон блогери навем, мехоҳем ки ҳамаи блогерҳои нава дастгирӣ кунем. Бародарон ва хоҳарони азиз, кадоме ҳам видеоро мебинад, подписаться кунем дар канали мо, лайк монен. Иншолло ки бо дигарро, мисол бо кадоме ки блогер шудан мехоҳам, мо дастгирӣ мекунем. Бо пешравиҳои нава иншолло ки кадоме блогерам набошен, подписаться кунем, лайк монен, иншолло ки пушаймон намешен.